соли равон дар радифи озмуниҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман озмуни дигар илм фурӯғи маърифат доир гашт. Озмуни мазкур дар мамлакат бори аввал гузаронда шуд ва иштирокдорони он ба шумули хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, коллеҷу литсейҳо, донишкадои донишгоҳҳои олӣ ва муҳаққиқони ҷавону олимони соҳаҳоти гуногун бемаҳдуд буданд. Дар даври ҷумҳуриявии озмун 320 нафар иштирок доштанд ва аз рӯи 7 номинатсия донишу малакаи худро нишон доданд. ҳадаф аз баргузории ин озмун дарёфти истеъдодҳои нав дар самти омӯзиши илмҳои дақиқ, риёзӣ, табиӣ ва ҳамзамон як тадбири хеле муҳим баҳри тарғиби 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аз ҷониби дигар озмуни мазкур метавонад дар рушди тафаккури техникии ҷомеа, омодасозии мутахассисони варзида, таҳкими бештари раванди корҳои навоварӣ, ихтироъкорӣ ва инноватсионӣ заминаҳои воқеъро муҳайё созад. озмунро ҳайати бо нуфузи олимону донишмандони шинохтаи мамлакат доварӣ карданд ва ғолибон дар бахшҳои алоҳида тибқи талаботи низомномаи озмун муайян гардида соҳиби ҷоизаҳо шуданд. ҳарчанд ки озмуни илм фурӯғи маърифат бори нахуст доир гашт, хулосаи баҳодиҳии мутахассисон ба сатҳи донишу малакаи иштирокдорон хеле хуб арзёбӣ мешавад, вале дар баробари ин донишмандон бахусус ҳайати ҳакамон бо назардошти барномаи лоиҳаҳои пешниҳодгашта бар он назаранд, ки дар озмунҳои баъдӣ омодагии иштирокдорон бояд боз ҷиддитар шавад. аз ҷамъбасти озмуни нахустини илм фурӯғи маърифат чӣ натиҷае ба даст овардем? оё имрӯз воқеан бо итминон метавонем бигӯем, ки раванди таҳсилу омӯзиши илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст ва фарду мо дар пешрафти илму технологияи муосир, тафаккури техникии ҷомеа, навгонию ихтироот ва тарбияи кадрҳо қадамҳои устувор хоҳем гузошт. ин масъала мавзӯи матраҳи барномаи навбатии Минбари андеша аст бо иштироки чанд нафар аз ҳайати доварони озмуни илм фурӯғи маърифат. мақсади асосии баргузории ин озмун бозёфти дарёфти, яъне пайдо кардани пеш аз ҳама албатта ҷавонони соҳиби истеъдод дар номинатсияҳои гуногун, ҳамагӣ 7 номинатсия буданд ва кӯшиш ба харҷ додем ҳайати ҳакамон ки беҳтариноя интихоб кунем. масъалаи хеле мураккаб аст, масъалаи оддӣ нест. ин таҷрибаи аввали мо аст. албатта камбудиҳо ҳам буданд, лекин дар умум ман қайд карданам, ки хеле кори хубе, хеле кори муфиде иҷро гардид, ба иҷро расид ва мо солҳои мебаъда албатта мо ё касое ки ҷои мо мебиёянд кӯшиш мекунанд ки хубтар ин озмун баргузор гардад. он озмуне ки озмуни ҷумҳуриявӣ ки дар самти биология гузашт, мо тавонистем аз 49 нафар беҳтаринҳо санҷиш гузаронем, ки дар байни онҳо агар гӯем ҳама онҳо беҳтаринҳо буданд, ки бисёр як истеъдоди баланд доштанд. ин ба дарёфт намудани ин истеъдодҳои нав, ки ба илми тафаккуру ба рушди соҳаи илми дақиқ равона карда шудааст, ин имкон медиҳад, ки мо беҳтарин кадрҳо, технологияҳои нави замонавӣ, инноватсионӣ, технологияи инноватсионӣ имрӯзӣ ки барои саноати кунунии ҷумҳурӣ зарур аст, кадрҳои беҳтарин тайёр кунем. зарурияти ин иқдом, аҳамияти ин иқдом боз дар он аст, ки мо бояд ин намояндаҳое ки дар он ҷо иштирок карданд ё ки ҷойҳои ифтихорӣ гирифтанд ё ифтихориро нагирифтанд, онҳоро бояд ба илм ҷалб намоем, ба академияи миллии илмҳо, ба донишгоҳҳо, ба аспирантураҳо, ба хориҷи кишвар барои тайёр кардани мутахассисоне ки дар ҷумҳурӣ тайёр карда намешавад. ин намояндаҳо метавонанд кадрҳои беҳтарин барои рушди ҳадафи чорими ҷумҳурӣ, саноати кунунии ҷумҳурӣ самт гузоранд. гуфтан зарур аст, ки дар мактабҳое ки имрӯз мо дар оли дар охир мегӯем, самти тайёр кардани кадрҳо маълум гардид, ки ин нишон дод, ки имрӯз Тоҷикистон, системи маърифи Тоҷикистон метавонад беҳтаринҳоро тайёр кунад барои рушди илми дақиқ. ин озмун якчанд фарқиятҳо дошт. фарқияти аввал он аст, ки дар сатҳи бисёр хело баланд гузаронида шуд ва тавассути тамоми васоити ахбори оммаи ҳам давлатӣ ва ҳам ғайридавлатӣ ба таври васеъ инъикос гардид. ва ҳамчунин
ҳавасмандкуние ки аз тарафи ин озмун гузаронида мешаваду ҳамун имтиёзҳое ки ба ғолибон ва онҳое ки ҷойҳои ифтихориро ишғол кардаанд дода мешавад, дар ягон озмуни дигари фанҳои дақиқ хусусан дар олимпиадаҳо чунин имтиёзҳо набуданд. ва як фарқияти муҳими дигар ин дар раванди гузарондани озмун он аст ки агар қаблан дар озмунҳо ва олимпиадаҳо танҳо хусусан аз фанҳои физикаву математика ва информатика ё ин ки технологияҳои иттилоотӣ танҳо масъалаҳои амалӣ гирифта мешуд, яъне бачаҳо меомаданду масъалаҳои физика ё мисолҳои математикаро ҳал мекарданд, мо дар ин озмун, яъне озмуни илм фурӯғи маърифат, бахш ё ин ки қисмати назариявӣ ва шифоҳиро ҳам ворид карда будем. яъне хонандагон ва донишҷӯён на танҳо масъалаҳоро ба таври амалӣ ҳал мекарданд, ҳамчунин билет кашида ба саволҳои назариявӣ ҷавоб медоданд ва доир ба қонуниятҳои табиат, теоремаҳо, аксиомаҳо, формулаҳо, доир ба зуҳуротҳои гуногун фикру андеша ва дониши худашонро баён медоштанд. муҳтава ва моҳияти аслие ки ҳамин озмун дошт, на танҳо ба чизҳое ки гуфта шуд, инчунин ба ғайр аз дарёфти чеҳрао баҳодиҳии дараҷаи потенсиалии зеҳнии хонандагон, инчунин дар ҷомеа ҳатман ба монанди дигар озмунҳо як ангезиши калон хоҳад дод. вақте ки ин ё он хонандаи муассиса ё донишҷӯ ба ҳамин озмун даъват шуд, вай ҷои ифтихорӣ ё ҷои асосиро гирифт, албатта вай бевосита ҳам аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маблағҳои калони пулӣ ба ин ҳавасмандгардонии хонандагон ҷудо гардида буд ва ҳамин маҳак метавонад ки ва ҳамун ҷавоне ки соҳиби ҳамин ё ҷавон ё хонанда ҷоиза гардид, вай дар минтақаи худ ё дар мактаби худ як ангезише ба вуҷуд орад ба монанди озмуни фурӯғи субҳи доноӣ, чунки ҳамин озмун тавонист ки дар як фурсати кӯтоҳ 1 ё 2 сол миқдори зиёди хонандагон ва донишҷӯёнро ба омӯзиши адабиёт ва фанҳои гуманитарӣ даъват кунад. ва чизе аз ҳама муҳим инҷо бояд қайд кард ки ин озмун ба фарқият аз чуноне ки Ризо қайд кард, баъзе нуқтаҳои бояд мо илова намудем, ба ғайр аз баҳодиҳӣ ба дараҷаи ба савияи донишҳои назариявӣ ва донишҳои лексиконӣ ҳамун бача, ход дар математика, ход дар вай, инчунин қобилияти суханронӣ, дараҷаи чӣ гуна фикронӣ, мантиқӣ, донишҳои таҳлилии бача ҳам ба назар гирифта мешуд ва дар умум маҷмӯи хусусиятҳои инсон, хусусиятҳои ақлонии инсон дар як ҳолат баҳо дода мешуд. масалан агар мо озмунҳои дигарро баҳодиҳӣ кунем, махсусан олимпиадаҳое ки дар сатҳи донишгоҳӣ ё дар мактабӣ гузашта мешуд, унҷа ё ҳалли масъала буд ё саволҳои озод амалӣ. инҷо дар як навбат метавонистем ки мо ба тамоми хусусиятҳои эҷодии инсон, ахлоқӣ, зеҳнӣ, суханронӣ баҳо дода шавад ва бо 100% кафолат ман гуфта метавонам ки айнан новобаста аз оне ки имсол ҳам сатҳи ин озмун хело хуб гузашт ва дар даври чоруми он озмун ки аз вилояту шаҳрҳои ҷумҳурии Тоҷикистон беҳтаринҳо ҳузур карданд, барои солҳои оянда ва ҳадафи пешгирифтаи ҳадафи стратегӣ дар соҳаи маориф, бисолаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ, ҳамин раванд ҳам аз як тараф барои дарёфти истеъдодҳои нав, аз тарафи дигар барои баҳодиҳии дараҷаи потенсиали ақлонии ҳамин миллат ва инчунин дар умум ба ҳадафи чоруми стратегии кишвар ки ҳадафи саноатикунонӣ аст ва бо як арзиши калон мусоидат хоҳад кард. на ҳамаи он ихтироот ва навовариҳое ки пешниҳод шуда буданд ба сатҳи зарурӣ буданд. мутаассифона баъзе дӯстонамон як чизе хеле бофтаи сохтаи як хел сатҳия пешниҳод кардан. мутаассифона лекин ман ягон вай надорам, ягон хеле чиз шубҳа надорам нисбат ба ононе ки соҳиби ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм шуданд ва оное ки ифтихорнома гирифтанд, ино беҳтарино буданд. мутаассифона мо дар номинатсияи мо шоҳ ҷоиза истодагӣ буд, мо натавонистем ин дафъа шоҳ ҷоизаро ягон кас ба
دیم تقدیم کنیم به همون سطحی که جوری ما کمون ما این مسئله تصور میکنند به اون سطح ما این دفعه چنین کار نداشتیم. من باوری دارم که آینده ممکن شود این چیزا، لیکن یک دو چیزی که من میخواستم اما حاضر چند روز گذشتمگی از برگزاری این ازمون من فکر میکنم که خوبتر میبود اگر ما در برابر کاتگوری طلبه ها، خوانندگان مکتب، دانشجویان یک کاتگوری نوی دیگری رو، یعنی همون کاتگوری که سن و سال گوناگون علمان و اختراعکاران اشتراک داشتند، همین یک سنز سن و سالی تیم خوبتر میشد، چون که مقصد اساسی ازمون جلب بیشتر مربوط جوانان است. من فکر میکنم که اگر همینجا ما همین چیز سنز سن و سالی 40 ساله اعلان کنیم، اگر 40 ساله گوییم اگر خوبتر میشد. اینجا با اشتراک میکردند من PhD دکترانتو اسپرانتوی که اولا هستند، همین جوانانی که به علم مشغول هستند، بیوسته به علم مشغول هستند و تو 40 ساله یک اختراعات، یک نوآوری جدی علاقه کردند. باید گویم که من بیوسته اشتراکچی نامیناسی بیولوژی هستم. در ازمون آن شخصانی که در اینجا بیوسته در ازمون اشتراک داشتند، نفرایی که به واسطه سنجش گذراندند در زیر راهبری اکادمیک سوریوف که 7 نفر اصلا علمانی اکادمی ملی تاجیکستان و دانشگاه‌های شهری دوشنبه اشتراک داشتند که برای یک سمت شفافانه عادلانه گذشت و این امکان داد که بهترین ها گرفته شود، بعدش آورده شود. این بهترین ها در تاجیکستان اگر ما گیریم، اگر از همه بهترین ها در بین خوانندگان و لیسه ها این خوانندگان شهر اصفهان، شهر دوشنبه، شهر حصار و بعضی مکتب‌های افتخارها نامور گرفتن، بعضی مکتب‌های ولایت سوخت که آنها در حقیقت بسیار در یک سطح بلند دانش بود. ما نه اینکه هم فقط سنجش شفاهی بود بلکه سنجش خطی هم گذراندیم، چون که برای همه یک خیل سوال داده شد، همه این سوال‌ها سنجیده شد و در اساس سنجش مقایسه‌ای دانش آنها باگذاری کرده شد. یعنی هم دانش خطی آنها رو ما باگذاری کردیم، دانش شفاهی آنها رو که بهترین ها در حقیقت حس کرده میشد که در حقیقت دانشجویان بسیار در سطح بلند است، هم دانشجویان هم خوانندگان، البته آنها گویا که یک متخصص تیار هستند. از روی برنامه اینجا درست قید کردن که هم سخنرانیشون، هم نطقشون، هم خودشون رو اداره کردن در وقت جوابدهی، سخنهای علمی و واژه‌های علمی رو استفاده بردن، بهترین ها بودن. این یک امکان در حقیقت امکان میداد که آینده ما توانیم همون 20 سال رشد ساحه علم‌های دقیق در این سمت زیادتر کار کند، باز دیگرها رو ما جلب کنیم، دیگرها هوسمند شوند و توانیم برای پیشرفت اقتصادات کشور کادرهای بالاوقتی با تکنولوژی معاصر شناس آماده نماییم. در حقیقت آمادگی ناحیه‌ها گوناگون بود. وقتی که ما در دوری سیوم در ولایت سوخت، من ازوی حکمانی فیزیک و استرونومی بودم، بعضی ناحیه‌ها حتی در دوری ناحیه‌شون رو نگذرانده خواننده آوردن، یعنی همون از مکتب چند نفر خواننده رو گرفتن و آنها در حقیقت جواب‌های غیر قناعت بخش دادند. اما برعکس بعضی ناحیه‌ها بودند که بسیار تیاری و آمادگی خوب دیدگی هستند و خوانندگان آنها هم در دوری سوم یعنی دوری ولایتی و هم در دوری چهارم در دوری ҷумҳуриявӣ سزاوار جایهای افتخاری گشتند. یعنی باید مسئولینی که در زینه‌های مکتبی و ناحیوی به گذرانیدن همین آزمون مشغول هستند باید جدی‌تر باشند، باید مسئولیتی بزرگی خودشان را در نزد ملت احساس کنند و آزمون را در سطح بلند گذرانیده برای در حقیقت یافتن همون استعدادها خوانندگان بالیاقت و در حقیقت ترغیب علم و دانش سهم خودشان را گذارند. من اینجا میخواهم که بیوسته یک تحقیقی هم از نقطه نظر منطقوی و هم از نقطه نظر مؤسسوی اموری گذراندم و پیشنهاد مینمونم به خاطر آنه که امروز باید ملت نماینده های همین کشور دانند که در همین کشور کدام مؤسسه ها فعال هستند، مخصوصا در همین 7 بخشی که در آزمون گذشت، فیزیک و استرونومی،
математика, химия, биология, география, технология иттилоотӣ ва ихтироъкории навоварӣ. Дар умум дар ҳамин 7 бахш аз байни масалан хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна дар минтақаҳо ки ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро гирифт ва инчунин муассисаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, то ки мо донем ки кадом муассисаҳои мо имрӯз фаъолияти хуб доранд ва потенсиалҳои зеҳнии барои ҳамин миллат офаранда имрӯз дар куҷо рушд кардааст. сар мекунем аз байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнӣ бо назардошти маҳал. ҷои якум албатта ба Душанбе, шаҳри Душанбе, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон мушарраф гардид ва дар ин бахш 2 то ҷои якум, 4 то ҷои дуюм, 7 то ҷои сеюм, ҳамагӣ 13 хол. дуюм шаҳри Ҳисор ки шаҳри Ҳисор, баъд бо ба муассиса мегузарем. инҷо 3 то ҷои 1, 5 то ҷои 2, 3 то ҷои 3, ҳамагӣ 11. баъди ин мешавад шаҳри Хуҷанд 1 та ҷои якум, 1 та ҷои дуюм, шаҳри Исфара 1 та ҷои якум, 1 та ҷои сеюм, баъд мутаносибан ҳамагӣ 1 та ҷо доштагиҳо ноҳияи Данғара, шаҳри Панҷакент, ноҳияи Бӯстон, Бобоҷон, Ғафуров ва ҷойҳое ки сеюм доранд: Сипитамент, шаҳри Бохтар, ноҳияи Шуғнон. мутаассифона аз дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин 7 бахш натавонистанд ки ҷой ишғол кунанд ва мо мутаносибан бо назардоште ки чуноне ки пештар қайд намудем муассисаҳо, яъне мо бояд донем имрӯз кадом муассисаҳои Тоҷикистон дар ҳамин бахш фаъоланд. якум литсеи Ҳотампеве шаҳри Ҳисор ки дар ин аз намояндагони хонандагони ин литсей тавонистанд ки 10 та талабагон 10 та ҷой ишғол намоянд ва баъд литсей барои хонандагони болаёқати ноҳияи Сино ки тавонист ки 2 то ҷои сеюм интихоб кунад. мутаассифона дигар тамоми ҷойҳо фақат хоси як муассисаи таълимии миёна аст. ман инҷо номгӯяшон зиёд аст, фақат гуфтаниам ки мактаби таҳсилоти миёнии умумии номри 56 ва 55 шаҳри Душанбе 2 муассиса ино тавонистанд ки яктагӣ хонанда ҷои аввалро ишғол кунад. новбаста аз он ки ино мактаби миёна ҳастанд, лек аз тамоми мактабҳои хусусӣ ва литсейҳое ки махсус барои болояқатмандон натиҷаи хуб доданд. мактаби умумӣ литсеи номри 1 шаҳри Исфара низ 1 та ҷои якум, муассисаи мактаби хусусии Гулчини маърифат шаҳри Хуҷанд 1 та ҷои 1. мутаносибан ҷойҳои дуя киҳо гирифтанд: литсеи номри 1 ноҳияи Исмоили Сомонӣ, гимназияи ҷумҳуриявии ноҳияи Данғара, мактаби президентии ноҳияи Бӯстон, литсеи донишкадаи политехникии шаҳри Хуҷанд ва мактабҳои миёнаи номри 63, 46 шаҳри Душанбе, инчунин номри 2 шаҳри Душанбе, мактаби таҳсилоти миёнаи умумии номри шаҳри Панҷакент, шаҳри Ҳисор, инчунин литсей барои хонандагони болоёқати ҳам шаҳри Бобоҷон Ғафуров ки ин ҷои дуюм дошт ва литсеи болоёқати шаҳри Исфара 1 та ҷои 3 дошт ва инчунин мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумие ки ҷойҳои 3 доранд: мактаби умумии номри 29 шаҳри Душанбе, мактаби 42 шаҳри Душанбе, мактаби тамом мактабҳои миёна, инчунин мактаби миёнаи номри 2 ноҳияи Сипитамент ва мактаби миёнаи номри 1 ноҳияи Шуғнон ва литсеи Ҳотампеве ки шаҳри Душанбе ҳамагӣ як ҷо гирифт. аз таҳлили оморие ки мо дар ин ҷо дорем, воқеан литсеи Ҳотампеве ки ҳатто тавонист дар тамоми бахшҳо дар 3 бахш 3 та ҷои якум гирад ва воқеан хонандаҳои ҳамин литсей махсусан бахши информатика ва дигар бахшҳо фаъолияти хуб карданд ва ҳамчун як литсее ки имрӯз масалан ман ҳеҷ ягон тарғиби ин муассисаи накарда истодам, ҳеҷ робита надорам. хонандаҳои ҳамин муассиса тавониста истоданд ки дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ҷойҳо гиранд ва миллати тоҷика муаррифӣ кунанд. дар бахши технологияҳои иттилоотӣ дар байни хонандагон тамоми 5 нафаре ки ҷойҳои якуму дуюму сеюм гирифтанд хонандагони литсеи Ҳотамов ва ПВ буданд. ва ман мехоҳам ки таҳлиламро байни донишҷӯёҳо, чунки дар асос байни фақат инҷо мо мегузарем ба мактабҳои олие ки чанд нафари хонандагон ҷой гирифтанд ва воқеан дар ин радабандие ки мо кардем ва ин радабандӣ бо назардошти ҷойҳои гирифташуда донишгоҳи миллии Тоҷикистон мавқеи аввалӣ дорад ва 12 нафар донишҷӯён дар 7 бахш тавонистанд ки ҷой гиранд: 4 то ҷои 1, 4 то ҷои
2 4 تا جای 3 و دانشگاه ملی تاجیکستان یک بار دیگر نشان داد که وای همچون مکتب و دانشگاهی با نفوذ جمهوری تاجیکستان در مسئله تیار کردن کترها است. بعد جای نوبتی دانشگاه دولتی تیوی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا دارد که یک جای یک جای دو جای 3. بعد این متناسباً جای 3 دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمik محمد آسیمی 1 تا جای 1 و 3 تا جای 2. بعد دانشگاه دولتی کولوب به نظرم از بیولوژی 1 تا جای 1 دارد. بعد دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان 2 تا جای 2 تا جای 3 همگی 4 بال دارد. بعد دانشگاه اسلاویانی تاجیکستان 2 تا جای 2 تا جای 3. بعد دیگر دانشگاه دولتی طبی ختلان فعالیت خوب نشان داد 1 تا جای 2 1 تا جای 3. بعد متناسباً دانشگاه هایی که جای دوم دارند 4 تا دانشگاه دولتی مالی اقتصادی تاجیکستان، اینچنین اینستیتوت فیزیکی تکنیکی اکادمی ملی علم‌های جمهوری تاجیکستان، دانشگاه دولتی خوجند به نام باباجان غفوروف و ماجسترانت اکادمی علم‌ها دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو. اناکنون مؤسسه‌ای که جای اول گرفت دانشگاه ملی تاجیکستان، بعد دانشگاه دولتی تاجیکستان، دانشگاه کوهی و متالورژی از بخش اختراع‌کاری و باید فقط ما باید قید کنیم که در بخش اختراع‌کاری و نوآوری تنها در این 3 بخش زیر بخش است بین خوانندگان، دانشجویان و اینچنین بین تمامی و شخصان قشرهای گوناگون جامعه به استثنای خوانندگان، دانشجویان، عنوانجویان، نماینده‌های مؤسسه‌های علمی اکادمی جمهوری تاجیکستان که در همین بخش جای اول نصیب گردید با اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان که این واقعا نشان داد هم نهاد علمی پتانسیلی نمره 1 در جمهوری تاجیکستان. بعد دانشگاه متالورژی تاجیکستان به استثنا از دیگر دانشگاه‌ها بسیار فعالیت خوب داشت 2 تا جا گرفت 1 تا جای 2 1 تا جای 3. بعد دانشگاه دولتی تیوی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا این هم در همین بخش 1 تا جای 2 گرفت. بعد دانشکده پلی‌تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان که نماینده این 1 تا جای 3 گرفت. من در عموم ҷамъбаст میکنم و میگویم که 2 مؤسسه یکی مؤسسه تا مکتبی لیسه حاتم پیوی توانست که به نهایت خالهای زیاد به دست گیرد 10-12 و دانشگاه ملی تاجیکستان و موافقاً بر راهبریت همین لیسه و دانشگاه ملی تاجیکستان اظهار تشکر می نمایم که به واسطه در انتخاب و جستجوی و پیشنهاد جوانان با لیاقت و ارزنده فاکتور نشون میدهند که آمادگی با گذراندن ازمون ҷумҳуриявӣ یک فروغ معرفت است هم در در مکتب‌های میانه عالی گوناگون است و هم در منطقه‌های کشور. متاسفانه قید کردم در کار است که این دفعه خیلی بار اول بود، ممکن امکانات خوب نبود. ولایت‌های ختلان و ولایت مختار کوهستان بدخشان نایای تابع جمهوری اونقدر فعالیت خوب متاسفانه نشان ندادند. لیکن من فکر میکنم که در سالهای من بعد باید جدی دقت دادن لازم است برای همین کارمندان که به این چیز سر و کار دارند. اول ما باید در مکتب‌ها و در دانشگاه‌ها خیلی خوب این چهاربینه گذرانیم و بهترین‌ها رو همونجا از بین آنها انتخاب کنیم. بعد در بعضی جا سطح نایبی ولایتی است، بعضی جا به سطح نایبی یک باره مرکزی است، یعنی عموم جمهوریوی است. همین قدم به قدم این کار باید بسیار با دقت گذراندن در کار، چون که این دفعه برای اینکه تکرار میکنم بار اول بود، بعضی چیزهای ممکن نتوانستند به نظر گیرند، بعضی مسائل نازک. فکر میکنم که در آینده ما باید این کمبودی‌های از بین برداریم و من باز تکرار میکنم که ازمون علم فروغ معرفت یک مسابقه خیلی جدیه، جدی میان علمان است، علمان جوان، اختراعکاران است، طلبهایی که در آینده
البته با مکتب اولی می‌درویند خوانندگان خیلی صاحب استعداد و دانشجویان صاحب استعداد. البته بهترین یک ازمونی است که در برابر ازمونایی که اینجا نامبر کردند، این ازمونی که ما گذراندیم یک جای مزالت خیلی مخصوص و کلانی دارد. илова кардани ҳастам ки дар номинатсияи биология аллакай дар бораи мактабҳои лицеи мактабҳо гуфтем ки беҳтар дар номинатсияи биология ин шаҳри душанбе, исфара ва шаҳри ҳисор буд. лекин дар мактабҳои олии донишҷӯён ва аспирантон аз ҳама хуб дар номинатсияи биология ҷои аввал ин донишгоҳи тиббӣ буд. донишгоҳи тиббӣ беҳтарин дар озмун иштирок кард, бисёр дар сатҳи баланд дониш дошт. ҷои дуюм донишгоҳи омӯзгорӣ, ҷои сеюм донишгоҳи миллӣ, ҷои чорум донишгоҳи академияи миллии Тоҷикистон ва ҷои панҷум донишгоҳи давлатии шаҳри Бохтар, ки дар ҳамин донишгоҳҳо беҳтаринҳо ҷудо карда шуданд. фикр мекунам ки ин беҳтаринҳо ҳастанд, лекин инҷо дуруст қайд кардем ки бояд дигар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ҳам дар оянда боз ҳаракат кунанд ки ин намояндаҳои онҳо дар сатҳи баланд ҷоҳои озмунӣ ки пешниҳод шудааст сазовор шаванд ва тавонанд маълумоти нави инноватсионие ки гирифтанд ба донишҷӯён ба хонандагон пешкаш намоянд. чунки худи гузарондани ҳамин озмун як мактаби бузург аст. имрӯз дар ҳамин телевизионҳо, хусусан телевизиони илм ва табиат онро пешниҳод карда шудааст. Сафина Тоҷикистон пешниҳод карда шудааст ки тамоми хонандагон, донишҷӯён, устодон аллакай аз ҷавоби онҳо як маълумоти дақиқ мегиранд. як мактабе ҳаст барои оянда бозомӯзии ин фанҳои дақиқ барои хонандагону донишҷӯёну устодону маълимоне ки дар ин самт фаъолияти илмию корӣ доранд. аввалан мушкилот ин дар сатҳи мактабиву ноҳиявӣ дуруст нафаҳмидани моҳияти низомномаи озмун мебошад ва ҳарчанд ки аз ҷониби олимони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон тафсири низомнома дар шакли як китобча омода ва нашр карда шуд ва ҳамчунин шакли электронӣ он дар тамоми сомонаҳои сохторҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, сомонаи равшанфикр гузошта шуд ва дар ҳамин китобча мо тамоми саволҳои назариявиро қаблан моҳи апрел пешниҳод карда будем, дар интернет гузошта будем, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳамчунин адабиёти тавсияшаванда ҳам дар ин китоб оварда шудааст ва шакли электронӣ онҳоро мо дар сомонаҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон гузошта будем. вале бисёре аз давталабон аз ин бехабар мондаанд ва ҳарчанд мо тавассути васоити ахбори омма, телевизион ва радио ин чизро гуфтем, вале дар деҳаҳои дурдаст дар баъзе шаҳру ноҳияҳо аз ин бехабар мондаанд ва танҳо дар даври саввуми озмун онҳо фаҳмиданд ки чунин як дастурамал будааст, тафсири низомнома будааст, дар ин ҷо чӣ гуна гузарондани давраҳои гуногуни озмун фаҳмонида шудааст. ва ман умед мекунам ки аз ин баъд тамоми давталабон, тамоми муаллимоне ки шогирдони худашонро омода мекунанд ва масъулони гузарондани озмун дар сатҳҳои поёнӣ аз ин тафсир васеъ истифода мекунанд ва хонандагон бо тайёрӣ хуб меоянд. ва ҳамчунин хеле ки дар аввали барнома қайд кардам, ба фарқ аз дигар озмунҳо дар ин ҷо қисмати шифоҳии озмун буд ки як мушкилӣ дошт, хусусан дар бахши физика ва астрономия. азбас ки саволҳо ба таври билет буданд, ба хонандагон ва донишҷӯён саволҳои тасодуфӣ меомад, вале сатҳи саволҳо гуногун буданд. яъне баъзе саволҳо осонтар, баъзе саволҳо душвортар. яъне барои аъзои ҳакамон ҳамин чиз камтар душвор буд ки дониши воқеии давталабонро баҳо дода ҳамон холи воқеӣ гузорем. ва аз ҳамин сабаб мо бисёр саволҳои иловагӣ медодем, мехостем ки ҳамон донишу малакаи онҳоро барорем. баъзе ҳолатҳо мешуд ки вақт камӣ кард. мо ҳатто то соати 11 шаб нишаста донишҷӯёну хонандагонро пурсидем ва пешниҳод мекунам ки дар солҳои минбаъда марҳилаи ҷумҳуриявӣ рӯзҳояш як рӯз ақаллан зиёд карда шавад, яъне дар давоми 3 рӯз неву дар давоми 4 рӯз, чунки барои аъзои ҳакамон имконият бошад ки тамоми дониши ҳамон давталабонро пурсида баҳои воқеӣ диҳанд. ва як пешниҳоди дигари ман он аст ки
азбас ки озмун бо соли хониш мувофиқат намекунад. яъне дар оғози озмун соли хониш дигар аст, дар анҷоми он соли хониш дигар аст. хубтар мешуд ки дар солҳои оянда бо соли хониш мувофиқат карда шавад оғоз ва анҷоми озмун ва хонандагон ва донишҷӯёне ки сазовори ҷой мешаванд аз ҳамин имтиёзҳо сари вақт истифода баранд. чун хонанда синфи 11 ҳаст ва дар фарз кардем моҳи май озмун ҷамъбаст мешавад, ғолиб меояд ва тавассути ҳамон имтиёзе ки аз озмун мегирад ва ба донишгоҳ дохил мешавад. ва ҳамчунин дар байн ҳолатҳое буданд ки масалан хонандаҳои синфи 11 дар даври аввали озмун иштирок карданд, баъдан ба хориҷа барои таҳсил рафтанд. ҳарчанд дониши онҳо хуб буд, вале аз ҳисоби дар Тоҷикистон қарор надоштанашон онҳо дар марҳилаҳои баъди озмун иштирок карда натавонистанд. албатта инро бояд ҳайати тасмимгирандаи ҳамин озмун хоҳ дар сатҳи академияи илмҳо ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон умед аст ба инобат мегиранд ва инҷо дигар нуқтаҳо ба назарам кифоя ҳастанд. ҳамин пешниҳодҳо ва натиҷае ки ҳамин сола озмун ба мо исбот кард воқеан фақат то як дараҷа дар интихоб махсусан дар сатҳи ноҳиявӣ баъзе камбудиҳо ва нуқсонҳо буд ва чуноне ки ризо қайд кард устод, лек дар умум ҷамъбасти даври чоруми ҳамин озмун бо натиҷаи хуб гузашт ва якчанд аз нуқтаи назари консепсиялӣ ман якчанд нуқтаи қайд мекунам. масалан имрӯз кишваре ки тавоно аст, кишваре ки пӯё аст, кишваре ки имрӯз ҳарфи аввала мезанад, ва кишвар ҳатман зеҳн дорад, ақл дорад, технология дорад. ва ман бо эҳтиром ба хонандагони муассисаҳои мактабҳои таҳсилоти миёна ва умум хонандагони мактабҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти ҳамин натиҷаҳое ки озмун бо сатҳи баланд ва шаффоф гузашт пешниҳод менамоям ки маҳз иштироки худро дар ҳамин озмун пурзӯр намоянд ва дар ҳамин раванди тавоноии миллат ки оянда бояд мо қодир шавем, мо бояд истеҳсолу технология хуб дошта бошем, саҳми худро гузоранд. ва инчунин ба донишҷӯҳо аз тарафи дигар озмун ҳавасмандкуниҳои пулии калонам дорад ва ин метавонад ки бевосита ба шароити зиндагии ин одам таъсир расонад. 35 000 маблағи ҳангуф аст. ва донишҷӯҳо мутаносибан имрӯз институтҳои академияи Тоҷикистон хоҳ зертобеи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар академияҳои кишоварзию дигар ба мутахассисони арзанда ниёз доранд ва ба ҳамагон маълум аст ки мо то як дараҷа дар солҳои 90 баъзе мушкилиҳо доштем ва бояд аз тарафи дигар раванди бо суръат пешравии ҳам донишу ҳам технологияи инсоният моро водор мекунад ки мо ҳар чӣ қадар зиёд иқдомҳо ва ҳамин гуна озмуну чорабинию бозёфту ҳавасмандкунӣ ва дигар корҳоро пурзӯр намоем ва дар асри навин ҳамқадам бошем. яъне миллати пеши по афтода бояд набуд, миллати тавоно, зӯр ва қудратманд. барои ҳамин иштирока ман дар солҳои оянда фаъолонаи ҳам донишҷӯё ҳам ва хонандагонро дар озмун мо интизорем ва албатта бо назардошти ҳам имтиёзҳои пулӣ инчунин имтиёзҳои дигар, яъне ба хонандагон, яъне агар хонандае ки дар озмун ҷой гирифт вай ба дилхоҳ донишгоҳи Тоҷикистон бо назардошти ихтисосаш ба тариқи буҷавӣ дохил мешавад. яъне ҳамин гуна имтиёзҳо ва ҳамин гуна арзишҳо шуморо интизор аст, пас зарур аст ки шумо ҳам ҷиддӣ кор кунед ва дар солҳои оянда савияи ҳам аз нуқтаи назари донишӣ, ҳам аз нуқтаи назари фаъолияти пурраи иштирок карданро пурзӯр намоед. ин дафъаи аввал қисми ташкилии ҳамин озмун хуб буд. аз он нуқтаи назар ки раисии кумитаи тадорукоти озмун дар дасти муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон буд, муолима Матлубахон Сатторӣ шахсан хеле фаъол кор карданд ва масъалаҳои калидие ки зуд пайдо шуда меистоданд худашон ҳал мекарданд. ин хеле муҳим аст ва ҳисоб мекунам ки ҳамин сатҳи роҳбарии кумитаи тадорукот бояд идома ёбад. дуюм чизе ки ман қайд кардаам ва ҳисоб мекунам ки чизи хеле мусбӣ аст оне ки ба устодони хонандагони ғолиб низ як маблағи хуб
маблағи алоҳида тӯҳфа шуда буд. Инам хеле муҳим аст, зеро мо медонем ки як шогирда тайёр кардан на фақат дар мактаб, дар донишгоҳ ҳам ва дар аспирантуру докторантура ҳам як кори азиме аст, як меҳнати калоне аст ва хуб аст ки барои ҳамин муаллимоне ки талабаҳои онҳо хонандаҳои онҳо соҳиби ҷойҳо дар озмун шуданд, инҳо бам як маблағ ҷудо карда доданд. Ин чизи хеле хуб аст. ман фикр мекунам ки дар оянда низ мо бояд ина идоматиему нигоҳ дорем.